салом алейкум тамошобинони азиз, умедворам ки ҳамагитон созен хубен. Морам созем, худора шукр. Мо ҳозир ай дарс омадестем, кудака гирифтума, магазин омадем, хона рафтестем ҳозир. Ҳавои мо боша ирӯз ҳавои боронӣ, майда борон боридеста. Да камераам қабид нанестай борон. тамошобинони азизи, мо ба хонара қариб расидем. ҳозир хона медрома, худора шукр ина хонада расидем. соқу саломат. Ма хамири прашки када монда будам, хамирум расиде анамихел. Прашки мо қати сосиска мешава, гудак биҳада мира нағз мина, заказ када бигоча амира бакмада, баъд тайёрш када мина. Хамирда тоқа обу намак духтагина дига ягончи. Анамихели када зволача мекунем, мемонем шона, камтарак дам мегирад, баъдан сосискаро айбобанди булаки мекунем, даруни хамирда мепечонем, мекунем шона. зуволои мо рӯ гирифтанд. тамошобинони азиз, анамихи када тинук мекунем, сосискаро дарунаш намонда мепечонем шона. ҳамаша печонда шидем. тамошобинони азиз, рӯғанам мондума гарм шид, анамихи када дар рӯған мемонем шона ки сирхат меша, баъдан мегирем шона. сосискаро пухта шидем. тамошобинони азиз, зуволои ма зиёдтӣ кадак сосиска нарасидавош ва зуволои зиёдтиро анамихи када ранги чалпабори дар рӯған мепазем. тамошобинони азиз, сосискаҳои мо тайёр шуданд, анамихе омаданд. хамире ки ай сосиска зиёд кардак, намхали чарпакшон пухтам.
соуса тайёр кардем. Ана михел када дар соусмон тамак, оби ҷӯшомадагӣ, намак, чеснок, камтар уксус. Тамом, дига ҳеҷ надорад. дар ҷа боша шавҳарам барои кӯдака гӯшти марғанам майда кадаку дар ор переправо тар када дар он пухтестаишон. тамошобинони азизи, наи хӯроки морам тайёр шуд. Ана ҳамихе омад бидиш меҳаббамаз. дар ҷа боша ман марға маринават кадестам. нужда майонез, намак, переправа, пиёз, укроп гуфтум. барои хӯроки шом тайёрӣ дистем. тамошобинони азиз, картошкаошан хел пуст кардем, шушта тоза кардем. аймобайн дубулакӣ мекунем. дар картошкарам намак, переправа, камтарак бовар мекунем. мемонем ҳамашона хушу дам мегиранд. камтар хушу ки дам гирифтам, баъдан дар духовка мекунем, шуноки тайёр шавад. тамошобинони азиз, хӯрокам мондем дар духовка. то хӯрок тайёр шудана шавҳари салатро мекунем. хел ҳамашон шукана майда мекунем, намак мекунем, камтар бовар мекунем. тамошобинони азиз, салати мо тайёр шуд. ана ҳамихе омада. боз мебинем хӯроки шомгоҳиам насиб карда бошад, тайёр шуда бошад. мекашем хӯрока. дар ҷа бошад тамошобинони азиз, ма хлеби сиёҳу, батон, чапоти ҳамаша шукада майда мекунам. ҳама чизора мониса мебара рӯи стол мемона. хӯрокам тайёр шуд. бози мекашем хӯрока. тамошобинони азиз, хӯроки шом тайёр шуда. ҳам хел карда ҳамаша мекашем дар тарелка. баъдан мебарем барои дастархон. тамошобинони азиз, ана дастархони шомгоҳи мо, хӯроки мо ҳам тайёр шуда. ба мо иштиҳои таом, қадоми худусе ба ваё ҳам иштиҳои таом. хайр тамошобинони азиз, блоги имрӯзаи мо дар ҳамиҷа ба охир мерасад. аз ҳамаи шумо миннатдорам. барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб шумо ҳастед ки канали мо пеш мерава. касоне ки обуна шудагӣ нестед, обуна шаванд. лайк, комментария фаромӯш накунед. дӯстони азиз, аз ҳамагитон миннатдорам. хайр, мардуми хуби мусалмони рӯи дунё дар паноҳи худо бошед. то видеоҳои оянда